дар солҳои соҳиби истиқлолии мамлакат соҳаи маориф яке аз самтҳои меҳварии давлатдории миллӣ ба ҳисоб рафта барои рушди илму маориф, омӯзиши техникаву технологияҳои нав ва тақвияти нерӯи зеҳнии ҷавонону наврасон афзалияти бештар дода мешавад. дар мактаби байналмилалии президентӣ даври сеюми олимпиадаи фаннӣ барои хонандагони муассисаҳои таълимии шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ оғоз гардид. дар маросими ифтитоҳи олимпиада намояндагони вазорати маориф ва илми ҷумҳурии тоҷикистон, маркази ҷумҳуриявии дарёфт ва рушди истеъдодҳо, омӯзгорон ва хонандагони муассисаҳои таълимӣ иштирок намуданд. олимпиада дар ду самт фанҳои ҷамъиятӣ гуманитарӣ ва фанҳои табиатшиносӣ риёзӣ ва дақиқ гузаронида мешавад, ки барои рушди тафаккури зеҳнӣ ва кашфиёти илмӣ заминаи мусоид фароҳам меорад. иштирокчиён дониш, малака ва истеъдодҳои худро тавассути иҷрои супоришҳои тестӣ, зеҳнӣ ва эҷодӣ муаррифӣ менамоянд, ки ин ҳамчун ҷанбаи асосӣ дар баланд бардоштани сатҳу сифати таълим дониста мешавад. طبق نظامنامه برگزاری المپیادا ها که از جانب وزارت معارف و علم جمهوری تاجیکستان تصدیق گردیده است، همه ساله از 13 فن تعلیمی برای خوانندگان مؤسسه‌های تعلیمی، مؤسسه‌های تحصیلات میانه جمهوری تاجیکستان المپیادا تشکیل و برگزار کرده می شوند و المپیادای خوانندگان صنف‌های 5 6 از مؤسسه‌های تعلیمی شهر ناحیه‌های تابع جمهور بود که خوانندگان ذکی و هوشمند را، خوانندگانی را که اساسگذار صلح و وحدت ملی، پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان و اعتماد کامل ذخیره طلایی ملت عنوان دادند، به هم آورد. قرار است که وابسته به فنها خوانندگان اشتراک نمایند و دانش آزمایی نمایند. қайд бояд кард, ки олимпиадаи фаннӣ барои хонандагони муассисаҳои таълимӣ аз ҷониби муассисаи давлатии маркази ҷумҳуриявии дарёфт ва рушди истеъдодҳо ташкил карда шуда, барои шаффоф гузарондани он тамоми лавозимоти зарурӣ таъмин карда мешавад. маҳз ба хотири рушд додани илмомӯзӣ ва афзун намудани донишу заковати насли наврасу ҷавон аз ҷониби пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар ҷумҳурии тоҷикистон солҳои 2020-2040 бистсолаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф эълон гардидааст ва ҳамасола дар ин самт дар ҳамаи зинаҳои таҳсилот озмуну олимпиадаҳо гузаронида мешавад. чунин тадбирҳо барои дарёфти хонандагони лояқатманд ва дорои истеъдодҳои илмӣ, инкишофи зеҳнӣ ва малакаи маҳорати онҳо ва барои тақвият бахшидани илмомӯзӣ дар байни наврасону ҷавонон заминаи мусоид фароҳам меорад. даври сеюми олимпиадаи фаннӣ байни хонандагони муассисаҳои таълимӣ то 4 феврали соли равон идома ёфта аз рӯи 13 фани таълимӣ гузаронида мешавад. дар ин марҳилаи олимпиада аз шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ аз фанҳои ҷамъиятӣ гуманитарӣ 2049 нафар ва аз фанҳои табиатшиносӣ, риёзӣ ва дақиқ 2065 нафар иштирок намуда маҳорату дониши худро месанҷанд. фаридуни субҳон, Фарҳоди Восеъ, Ахбор.